ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам ки сӯзасти хуб ҳастед. Худоро шукр, мо ҳам сӯзем нағзем. Инҷа дӯстони азиз, капуст салат кардесам. Капуст, сабзӣ, чеснок, зелен, лимона ҳамаша майда карда якҷоя мондум. Ана иҷа об 1 литр об, 3 қошиқ намак, 2 қошиқ шакар, камтарак рӯған, мурчи ман майдаҳай, агар калон боша бо хушрӯтар мешавад. Баъдан ним пиёлаи чойи хурд уксус. Ҳамаша меҷӯшонем. Баъдан уксуса рехта ана ҳамин хел якҷоя ай болои капустамон мерезем. Аҷоибот мешавад. Рости ин навора ман дуруст пеш карда гирдам. Имрӯз обедамо ош будааст. Ана михел ош кардам дӯстони азиз. Ба мо иштиҳои таом, касоне хурдест ба шумо низ ҳамчунин. Инҷа дӯстони азиз, дуруст пеш карда гирдам капуст. Ман чӣ хеле ки гуфтам, ана ҳамин хел неким ба маза омадай. Агар 1 ҳафта 10 рӯз беста аҷоибот мешавад. Шумо ҳам тайёр кунед. Иншааллоҳ ки ба шумо ҳам маъқул мешавад. ҳазор раҳмати худо ки навораи моро дастгирӣ мекунед, тамошо мекунед. Канали навай дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, лайк бимонед, поделитсия кунед. Ана михел дӯстони азиз, иҷа хостам ки якта рулет тайёр кунам. Ҳаматон метонед, барои ҳамо ай аввалаш навор накардам. Ана михел 5 дона тухм, 5 қошиқ шакар, 5 қошиқ орд, камтарак ванилин. Амихел ҳамаша якҷоя карда. Тамошобинони азиз, баъдан хамирмона 2 тақсим нева ай ним зиёдтар ша. Дар як мисол косаи дига ҷудогуна мегирам. Хайр, тамошобинони азиз, то ахири навор бо мо бимонед. Иншааллоҳ ки навори мо ба шумо маъқул мешавад. ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلب خير المرسلين، في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك الله حب من يحبه، فصرت أحب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا. كان في عطفه لليتامى دفا. مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا. كان في عطفه باليتامى دفا. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر. وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا نحتاج المال كي نزداد جمالا. جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا. ذاك جمالنا يسمو يتعالى. لا نحتاج المال
كي نزداد جمالا. جوهرنا هنا في القلب تلالا، لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا. ذاك جمالنا يسمو يتعالى. يا مصطفى مصطفى يا نوراني نور الله، يا خاتم الأنبياء يا سيد المرسلين. يا анамихе дӯстони азиз, хамири сиёрачи хеле ки фуратун ҳамихе гул медозед. баъдан аз болош амихе хамири сафеда мерезему. якта мисол бисквит тайёр мекунем барои рулетмона. тамошобинони азиз, ҳазор раҳмат ки то ахири навор бо мо будед. моҳи раҷаба ба ҳамаи шумо табрик мекунам дӯстони азиз. имрӯз рӯза гирифтагӣ будам. олиам соз нашидаст гриппам, қиртуқом. мисол ҳар вақт мисол қиртуқом мехӯри дард мекард, ягон дору мехӯрдум, об мехӯрдум. имрӯз баски рӯзадор будам, натунистам мисол обу дору хӯрда азоб кашидам. кае ки соз шидам, иншааллоҳ ба рӯза мегирам. хай садбор шукр ки то шома сабру тоқат кардам, лекин беҳад монда шидам. анамхе дӯстони азиз, бисквити мо тайёр шид. гирифтем 1-3 соат печонда мондумо. кремам билария камтар згушони молоко якҷоя карда, баъдан сироп тайёр кардам. сиропа мисол ҳар кас ҳар хел мекуна. мисол агар форам шакара мисол ова якҷоя меҷӯшонам, баъдан сироп мисол промочка мекунам. чима бисквитма аҳози ҳамихе ову шакара ҳамихе промочка кардумо, наҷӯшондум. анамхе дӯстони азиз крем кардам. шумоам тайёр кунед, иншааллоҳ ки ба шумоам маъқул мешавад. рости гап худам фарзандо ягон ширинӣ меган, ай магазин мехарем меорем, намедонам бебаракатае чӣ хеле ки ҳамихе як донагия як кусокия мегирем тамом. анамихе худам тайёр ки кардам, баъд мисол шикамсер хушрӯ мехӯранд. ҳар вақте ки ҳар рӯзе ки як чи тайёр кунам, худо умри духтарма дароз кунад. мега имрӯз ден раждени май, дар хонаи мо ғайр ай духтарам ҳеҷ ка дигар рӯзи таваллуд надорад, фақат рӯзи таваллуди ҳамувай. мо ҳама рӯз таваллуди духтарма қайд мекунем, ҷашн мегирем. хай худо ҳамаи фарзандои мову шуморо тавфиқи имону инсоф бидиҳад, умри дароз, тани сиҳат. анамихе тамошобинони азиз, бисёри бад гап задам. анамихе рулетмоно мепечонем. хай ҳаматон мисол печонда метонед рулета. ин коғазша ман накандагӣ будам, ҳамихе коғазаш қати печондагӣ будам. анаку ҳози кандестам, коғази тагиш будагира да лист мондагима. ана ҳамихел якта рулете ба маззаи необычный тайёр шид. иншааллоҳ ки
дар наворҳои оянда ҳамроҳи шумо ба рулетмона мебуремо ва мебинем ки чӣ хел омадааст. Хайр, тамошобинони азиз, то наворҳои оянда дар амони Аллоҳ бошед. ҳазор раҳмат, ки бо мо будед.